لحظه تفریح. ҳаҷву мутоиба, танзу лутфои намакину тунду завқ, бахши шӯхиву хушгӯӣ аз хони эҷоди шоири ширин калом Ашур Сафар дар лаҳзаи тафреҳ аз радиои Фарҳанг бо ҳунарманди халқии Тоҷикистон Насриддини Нуриддин. хӯрокҳои арзон. Ашур Сафару Салимшоҳ Алимшоҳ дар Москав ва мехӯранд. Ашурҷон, сафарҳо бахайр, мепурсад Ҳалимшоҳ. Ду-се рӯза омадам, каме кор доштам. Ту чӣ? Манам аз ҳамин ҷо ба Афғонистон меравам. ин хелгӣ бошад, то ман туро гусела кунам, ба Душанбе намеравам. биё, то он вақт якҷоя мегардем, чақчақ мекунем, механдем, ҳамроҳ Москавро тамошо мекунем. таклиф мекунад Ашур Сафар. Кӣ медонад, аз он тараф мегардӣ ё не? таклиф ба Ҳалимшоҳ маъқул меафтад ва онҳо 3 рӯз якҷоя сайру гашт мекунанд. дар ҳамин 3 рӯз чанд боре ки хӯрок мехӯрданд, пули хӯрокро Ҳалимшоҳ медиҳад. бори охир вақте ки боз Ҳалимшоҳ ҳисобӣ мекунаду аз ошхона мебароянд, Ашур Сафар чунин мегӯяд: домло, аҷаб хӯрокҳои арзон дорад Москав, о бо пули ман ки мехӯрӣ арзон метобад, мегӯяд Ҳалимшоҳ. لحظه تفریح. در همه پولیس های میهن من عشق می روید، محبت می شکوفد. در همه پولیس های میهن من خنده می کارند مردم، خنده می کارند خنده. لحظه تفریح. ҳаҷву мутоиба, танзу лутфои намакину тунду завқ, бахши шӯхиву хушгӯӣ аз хони эҷоди шоири ширин калом Ашур Сафар дар лаҳзаи тафреҳ аз радиои Фарҳанг бо ҳунарманди халқии Тоҷикистон Насриддини Нуриддин. لحظه تفریح. در تهیه بخش سهم گذاشتند کارگردان عبدالمومن رحمتاللهیف، محرر لطفیه قربانова.